Аз Абу Ҳурайра, Аллоҳ аз вай розӣ бошад, ривоят шуда, ки Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: Аллоҳ таоло мефармояд: ҳар амали фарзанди Одам барои худи ӯст, ғайр аз рӯза, ки он барои ман аст ва ман подоши онро медиҳам. Ва рӯза сипар аст, яъне дар муқобили дӯзах ё гуноҳон. Ва чун рӯзи рӯзаи яке аз шумо бошад, бояд носазо нагӯяд ва фарёд накашад ва бо касе даргир нашавад. Ва агар касе ӯро дашном дод ё бо ӯ ҷанг кард, бояд бигӯяд: ман рӯза дорам. Ва савганд ба зоте ки ҷони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васаллам дар дасти ӯст, ҳамоно бӯи даҳони рӯзадор дар назди Аллоҳ аз бӯи мушк некӯтар аст. Ва барои рӯзадор ду шодӣ аст, ки бадон шод мешавад: яке чун ифтор кунад шод мегардад ва дигаре чун парвардигорашро мулоқот кунад ба рӯзааш шод мегардад. Ин аз китоби Бухорӣ аст. Ва дар ривояте аз ӯ омада, ки рӯзадор таом, ошомиданӣ ва шаҳвати худро аз ҷиҳати ман тарк мекунад. Рӯза аз барои ман аст ва ман бадон подош медиҳам ва ҳасана ба 10 баробараш. Дар ривояте аз Муслим омада, ки ҳар амали фарзанди Одам чанд баробар мешавад: некӣ ба 10 баробараш то 700 баробар. Аллоҳ таоло фармуд: магар рӯза, ки ҳамоно аз барои ман аст ва ман бадон подош медиҳам. Шаҳват ва таоми худро ба дастури ман мегузорад. Ва барои рӯзадор ду шодӣ аст: як шодӣ дар вақти ифтораш ва як шодӣ дар вақти мулоқот бо Парвардигораш. Ва бӯи даҳони рӯзадор дар назди Аллоҳи муттаол аз бӯи мушк беҳтар аст. Китоби Боғи Накокорон, ҳадис зери рақами 1215. Ҳамчунон аз Абу Ҳурайра разияллоҳу анҳу ривоят аст, ки Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуд: он ки як ҷуфт дар роҳи Аллоҳ сарф кунад, аз дарвозаҳои биҳишт овоз дода мешавад, ки эй бандаи Аллоҳ, ин беҳтар аст. Пас касе аз аҳли намоз бошад, аз дарвозаи намоз хонда мешавад, ва касе ки аз аҳли ҷиҳод бошад, аз дарвозаи ҷиҳод хонда мешавад, ва касе ки аз аҳли рӯза бошад, аз дарвозаи райён хонда мешавад, ва касе ки аз аҳли садақа бошад, аз дарвозаи садақа хонда мешавад. Абубакр разияллоҳу анҳу гуфт: падар ва модарам фидоят бод, ё Расулуллоҳ, ба касе ки аз як дарвозае аз он дарвозаҳо хонда шавад зараре нест, ва оё касе ҳаст ки аз тамоми он дарвозаҳо хонда шавад? Фармуд: бале, ва умедворам ки ту аз онҳо бошӣ. Яъне як ҷуфт, масалан ду асп ё ду шутур ё ҳар садақае ки дучанд дода шавад.